Сафсата нагӯ, Шавкат. Гапи туро гирифта гуноҳ гирифтем. Вақт ҳам кам шуда истодааст. Ман меравам. Э, бача, куҷо меравӣ? Ман қатил мерам. Ба ту чӣ, Шавкат, ба ту чӣ? Шин. Боз аз паси ман таъқиб накунӣ. Фаҳмидӣ? Аз пасаш меравем, духтарҳо. Мурод бисёр ҷавони ботарбия ва зебо ҳаст, а, Зайнаб? Азизам, ин кулчақанди шахсии мо аст, аз инҳо намефурӯшем. Бе ин ҳам он қадар ба мазза набуд. Уф, ту чаро боз ин либосҳоро пӯшидӣ, а? Чӣ хел хуб аз он одам халос шуда будем. Бало мехоҳӣ, Мелиса? Бало мехоҳӣ? Охир, модар, чӣ кор кунам? Камол танҳо 3 соли охирро ва Аднани Ҷасурро ба ёд дорад, дигар касеро намешиносад. Чӣ хел хуб, охир ҳофизаашро аз даст додааст. Ӯ хӯроки субҳхӯрдаашро нисфи рӯзӣ ба ёд намеорад. Чӣ дард дорӣ ту, а? Чӣ дард дорӣ? Модар, Камол маро фаромӯш намекунад, фаҳмидӣ? Маро набояд фаромӯш кунад. Хомӯш, Мелис. О, Ҷасур бародар, ту инҷо ҳастӣ? Ман тоқат намекунам, меравам. Хуб. Ба хайр аст, Камол бародар, бисёр хушҳол менамоӣ. Ҳеҷ напурс, Аднан бародарам. Як арӯс доштам, ӯро даъват кардам. Мехоҳам ки ӯро бо ту шинос кунам. Чӣ? Арӯс? Бародар, ту кай арӯсдор шудӣ? Ана, дидӣ омад. Ҷаноби Камол, духтари дарпӯшида шуморо интизор аст. Рафтем, Ҷасур бародарам, туро шинос кунам. Ман мекушам туро. Камол, чаро маро ба инҷо даъват кардӣ? Чаро мебуд охир, магар мо дӯст дошта нестем? Чӣ хел дӯст дошта охир? Мо ҷудо шуда будем ку? Мо ҷудо шудем? Кай ҷудо шудем? Расто 7 сол шуд охир, 7 сол. Албатта охир, ҳофизаи ман дар ҷояш нест ку. Маъзарат мехоҳам, инҷо як хатогие шудааст. Мо чаро ҷудо шудем? Ҳофизаи ман дар ҷояш нест, ба ёд надорам. Очаҷон, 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 ман зик шудам, биёдавем. Магар ин духтар аз ман шудааст? Камол, эҳ, Камол, чӣ хел зани ҳомиларо тарк карда гум мешавӣ, ҳа? Не, не, ин хел нест, Аднан охир. Аниқ инҷо хатогие аст. Бе ин ҳам ман ин хел намекунам, вале чиҳо гуфта истодаи шумо охир? Ин кӯдак аз Камол нест. Пас аз кист? Нафиса, шумо инҷо чӣ кор карда истодед? Ана шавҳарам ҳам омад. Азизам, ин ду аблаҳ туро нороҳат мекунанд. Не, ҳеҷ гап нашудааст, азизам. Касе зани маро нороҳат мекунад, дасту пояшро мех. Не, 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 бародар, ором шав охир, ором. Ё худоё, мо бо зани ту коре ҳам накардаем. Вай, мо хизматгор мекофтем. Барои ҳамин даъват кардем. Ҳамин хел аст, Нафиса? Ҳа, ҳамин хел. Не, дар хонаи инҳо кор карда наметавонӣ, Нафиса. Инҳо одамони хуб нестанд. Пеш даро меравем. Рафтем. Камоли сиёҳ, ба ту ин мезебад. Магар як зани шавҳардорро, ки кӯдак дорад, нигоҳ карда гап медиҳӣ? Ҳеҷ напурс, Аднан, ҳеҷ чизро ба ёд надорам. Дидӣ, вақти зиёд аст, ки ҷудо шудам, хабар надорам. Ман ҳофизаи туро бармегардонам. Мон ҳофизаи туро. Биё каме ҳавои тоза гирем. Дилгир шудам, рафтем. Рафтем. Камол, инҷо чӣ кор мекунӣ? Ранги дадио мегардӣ? Ин кист? Шинос мекунам, ака. Ҷавонмарди беҳтарини маҳалламон Аднани Ҷасур. Саломат бош. Биё равем. Бирав, писарам. Бирав, Аднани Ҷасур. Ин марда кие? Мелис. Дигар кӣ мешавад? Мелис ме? Охирин додари дӯстдоштаи ту ҳофизаашро аз даст додааст. Танҳо ҳамин Аднани Ҷасурро ба ёд дорад. Барои ҳамин Мелис ин хел пӯшидааст. Э, чӣ гапая? Виҷдони инсонӣ меҷа хона нест, девонахона шидагия. Мелисро инҷо мебинӣ, либоси Аднанро мепӯшад. Муродро мебинӣ, бо либосҳои муллогӣ дар маҳалла мегардад. Ина худат гап за, ҳаминам кор шид. Ақлат намегирад, ҳа, ақлат намегирад. Ту фикр кардан гир, ман рафтам. Ин бадбахт гузарон ку. Охир ӯ ҳам моро нишон додан мехоҳад, боз мунтазир мекунад моро. Ҳозир меояд, ака, каме дигар мунтазир шавем. Мунтазир чӣ мешавем? Ман ӯро аз кӯдакиаш мешиносам. Ӯ ҳеҷ намеояд. Биё меравем. Ӯ домулло салом надода меравад. Салом алейкум, муҳтарам домулло. Алейкум салом. Акаи Ҷавҳар, ба маҳаллаи мо домуллои нав омадааст. Ягона наменамояд ӯ. Ин ҷавонро гӯё ки ман мешиносам. Оҳ, Шавкат, гапи туи аблаҳро гирифта аҳмақ шудам ман. Акнун чӣ кор мекунам ман? Ё Худоё, ин савол аз сарам дур намешавад. Сарамро гаран кардӣ? Хубтараш ҳиҷриро ёфта аз ӯ бояд хоҳиш кунам. Хуб, вале инро аз ҳиҷрӣ чӣ хел мехоҳам? Раҳмати устодам Зиё зинда мебуд, саволамро аз ӯ мепурсидам. Ӯ ҳам нест. Ин саволро аз кӣ мепурсам охир? Эй, устодам Зиё? Устодҷонам намурдааст? Ғайр аз ӯ дигар кӣ бо либоси домулогӣ дар кӯча мегардад охир? Устодам Зиё, ё Худоё, тавба кардам. Охир ӯ чӣ хел фаҳмид ки ман домуло Зиё ҳастам? Аз садояш маълум шуд ки ӯ бояд аз ман суолеро пурсон шавад. Ором шав, ором шав, калтакелас, саросима нашав. Чӣ хел саросимагӣ? Охир ҳозир ӯ суол мепурсад. Гурез, калтакелас, гурез. Устод Зиё, истед, устод, устод, истед, як савол дорам, бояд бипурсам. Устод, илтимос, истед. Оҳ, ниҳоят халос шудам. Устод Зиё, устод, иҷозат диҳед, як савол дорам, бипурсам бояд. Мурод? Ҳиҷрӣ? Охир ман туро бо ин либосҳои домулогӣ дидам, фикр кардам ки устодам Зиё ҳастӣ. Мебахшӣ ҳиҷрӣ, ман устодат Зиё нестам. Медонам, Мурод, ту нестӣ. Дар асл устодам мурдааст. Чӣ донам, охир ман туро бо ин либосҳои домулогӣ дида фикр кардам ки шояд ягон мӯъҷизае шудааст. Майлаш, чӣ хеле дидӣ аз паси ту беҳуда давидам, бародар. Агар ту устодам мебудӣ, ҷонамро фидоят мекардам. Чаро ин хеле либос пӯшидӣ, Мурод? Амалиёт дорем ҳиҷрӣ. Ҳозир аз паси ҷинояткорҳо ҳастам, баъдан гап мезанем, майлаш. Устод Мурод, як савол пурсам мумкин аст? Не ҳиҷрӣ, ман устод Зиё нестам ку, комиссар Мурод ҳастам. Устод Мурод, ай Мурод, яъне пеш аз хоб рафтан пойҳои занатро дар даруни тағора бишӯӣ ҷоиз аст магар? Чӣ? Устод, мӯи сари занатро бофи савоб мегирӣ? Чӣ? Нафаҳмидӣ? Аҳа, устодам Зиё ҳам ба саволҳоям ҳамин хел ҳайрон мешуд. Устодҷонам, гӯш кун устод, агар зана туро маҷбур кунад ки пойҳояшро бишӯӣ, мисол пойҳояшро дар тағора бишӯӣ, ба фикри ту ин кор бародарам Мурод ҷоиз бошад? Саволи хуб додӣ ҳиҷрӣ. Албатта, мардҳое ки пойҳои занонашонро мешӯянд савоби бузург мегиранд. Яъне ин кор муҳаббатро зиёд мекунад. Олимони бузург ҳамин хел мегӯянд. Ту чӣ мегӯӣ, Мурод? Ё Худоё, ман чӣ гуноҳ кардам? Аз саволҳои ҳиҷрӣ роҳи гурез нест магар? Ҳиҷрӣ, ман 100% ҳам фикри олимон ҳастам. Агар пурсӣ чаро, ту ба ин ҳам мепурсӣ. Марде ки пойҳои занашро бо собун мешӯяд, маънои инро надорад ки вай зан калон аст. Ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки байни онҳо ҳурмату эҳтиром аст. Марди мусулмон бояд нисбати занаш бо эҳтиром рафтор кунад. Мошоаллоҳ, мошоаллоҳ, мисли устодам Зиё ҷавоб додӣ. Чунки устодат Зиё ман ҳастам ҳиҷрӣ. Пойҳои занатро бишӯй, лекин эҳтиёт кун ки занат аз худ наравад. Мошоаллоҳ, мошоаллоҳ. Ба зами ин ҳиҷрӣ на танҳо пойҳои занатро, балки дасту рӯяшро ҳам бишӯй. Агар зарур бошад, метавонӣ сару танашро ҳам бишӯӣ. Мошоаллоҳ, зеҳни буро дорӣ бародар, мисли устодам Зиё. Яъне ҷоиз аст ҳамин хел, не устод? Албатта ки ҷоиз аст ҳиҷрӣ бой. Зан бувад чун ҷони одам, қуввату дармони одам. Беҳтарин устод. Зан бувад чун ҷони одам, қуввату дармони одам. Зеби дастархони одам давомаш. Худо аз ту розӣ бошад. Раҳмат аз ҳамаамон. Бо ин либосҳоям ёфтани Зуҳро ғайриимкон аст. Як роҳ аст, он ҳам аз Ҳиҷрӣ ёрӣ пурсидан. Ҳиҷрӣ. Лабай Мурод. Э Мурод, ман ба ту даъватномаи номзадиамро надодам, а? Аҳ, фаромӯш кардам охир. Ҳар вақте ки савол ба сари ман ояд, ақлам аз даст меравад, ҳеҷ чизро фикр намекунам. Агар ба номзадиам наоӣ, аз ту хафа мешавам, ҷура. Тамом. Вале инро аз ӯ чӣ хел мехоҳам? Наметавонам гӯям ки ҷанговар буданатро ошкор куну барои як ташкилот кор кун. Не, бо Ҳиҷрӣ чунин карда наметавонам. Зиндагии Ҳиҷриро сӯзондан намехоҳам. Тамом Ҳиҷрӣ, ба номзадият ҳатман меоям. Хайр, саломат бошӣ. Тамом, ту ҳам дар амони Худо бош, иншоаллоҳ. Раҳмат бародарам. Ин ҳам бисёр доно будааст, мошоаллоҳ. Мисли устодам Зиё. 2 сол аст ки саволҳоям ҷамъ шуда буд. Аз ин пас саволҳоямро аз Мурод мепурсам. Майдачаам занг мезанад. Алло? Алло, Ҳиҷрӣ, ту дар куҷо ҳастӣ, а? Бояд барои номзадиамон омодагӣ бинем, фаромӯш кардӣ? Гӯш кун, ҳама инҷо мунтазири ту ҳастем. Тамом, зуд меоям, майдачаи ман. Ҳиҷрӣ ҳозир меояд. Биёед мо ҳам ба дарун дароем. Рафтем. Рафтем, модарҷон. Духтарон, мо ҳам бигзарем. Якум, якум, ман дуюм. Салом, сози тинҷи аке кано. Ту дар куҷо мегардӣ? Мо инҷо 24 соат вазифаи муҳофизро иҷро дорем, ки сайрами девона Санамро надоздад. Ту дар ким куҷоҳо мегардӣ, ҳайвон? О, чӣ хеда ким куҷо мегардум, ака? Анализпурӣ рафта будум, гуфтум яке коронавирус нагузашта бошам. Баъд Зуҳрора гуфт. Чӣ Зуҳро, ҳа? Ту чӣ мегӯӣ, ҳайвон? Зуҳро гуфтам ман? Э, ҳамин коронавирус ба фикрам таъсирам карда. Сайрами девона Санамро намедузад, ҳаминро гуфтанӣ будум, ака. Сарпарма ҳамин вирус вайрон карда, ака. Номои одаморо аллараш ҳарчи мегӯм. Сами, бин микрофон кор мекунад. Алло, дар ҷои Сами, дар ҷои? Ту дар он ҷоист. Шумо маймун Санаматонро муҳофизат кунед. Ман магар Ҳиҷриямро ба ӯ мегузорам? Имшаб он маймун Санаме ки Ҳиҷриямро гирифт, аз номзадиаш медуздам. Куҷо шудӣ, Содиқ? Зуд натиҷаи ДНК-ро бигӯ. Комиссар, натиҷаи ДНК-ро дидем. Нафаре ки дар қабр хоб аст, Зуҳро Шанлин нест. Медонистам, медонистам. Шуд, тамом. Раҳмат, Содиқ. Ба беморхона рафта духтуре ки Зуҳроро ҷарроҳӣ карда буд меёбам. Бародарам Аднани ҷасур, охир ҳофизаи ман дар ҷояш нест ку. Ҳар нафаре ки хоҳад маро масхара мекунад. Охир ту маро хуб мешиносӣ. Яке раваду ягон кас маро фиреб кардан хоҳад, ҷазояшро медиҳӣ? Ай бас, Камол бародар, охир ман инҷо барои чӣ ҳастам дигар? Муште ки ба ту мезананд, гӯё ки ба ман задааст. Намедонам, раваду ягон духтар барояду гӯяд дӯст доштаи ту ҳастам, ман ӯро содавор бовар мекунам. Ту чиҳо мегӯӣ, Камол бародар, ҳа? Ҳеҷ духтар ба ту ин хел намегӯяд. Бе ин ҳам ту як аблаҳие кардаӣ. Аблаҳӣ кардам? Хайр, вай дӯст дошта. Кист вай? Мелис. Мелис. Вай, мисле ки ба ёдам каме ҳаст. Аз куҷо мешиносам охира? Ҳофизаи ман дар ҷояш нест. Кӣ буд Мелис? Чӣ хел духтар буд? Зебо буд, хуб буд? Бисёр зебо. На худа? Бале, мисли асал ширин аст. Дар бораи янга чӣ гуфта истодаӣ, а? Ҳофизаамон нест гуфта ҳар чӣ мегӯӣ? Ай бастай, гӯш кун, аҳволат бад мешавад. Ай бас, Камол бародарам, а? Ин хел мешавад магар? Мо янгаро ғам намедиҳем. Яъне? Бе ин ҳам Мелис беҳтарин аст, мисли панҷситора, расо маъқул кардаи ту. Ту ба ҳамин хел духтарҳои беҳтарин ошиқ мешавӣ. Э вое, акнун Мелисро бисёр дидан мехоҳам. Тақдирро бубина, Аднан бародарам. Як духтар ба сарамон бо сковородка мезанад, дӯст доштаамро ба хотир оварда наметавонам. Агар ҳофизат барнагардад, як бори дигар онро ба сарат мезанам. Аднан бародарам, ту маро бо Мелис шинос намекунӣ? Охир айб аст, Камол бародарам, парво накун, бесабрӣ накун, ман туро бо Мелис шинос мекунам, албатта. Шери нарасти ту. Салом. Доктор Ҳомид Иззат дар куҷост? Бояд зуд ӯро бубинам. Домулло, доктор Ҳомид худо раҳмат кунад, соли гузашта мурд. Вафот кард? Не, ғайриимкон аст, не. Домулло, тақдири илоҳӣ аст, муҳлаташ ба поён расидааст. Мурдааст, гарчанде шумо хубтар медонед, домулло ҳастед. Ман домулло нестам, комиссар Мурод. Комиссар ҳастед? Ба ман зуд бояд ҳуҷҷатҳои Зуҳро Шанлиро нишон диҳед. Дарҳол. Чӣ шуд? Чаро истодӣ? Ҳуҷҷатро пайдо накардам. Чӣ хел пайдо накардӣ? Зуд ҳуҷҷатҳои компютерро бубин. Зудтар бош, зудтар. Комиссар, ҳуҷҷатҳоро касе тоза кардааст. Чӣ хел тоза кардааст? Кӣ тоза кардааст? Намедонам, комиссар. Я тавба. Гӯш мекунам. Ҷаноб, хоста будед, ки нисбати Зуҳро Шанлӣ ягон чиз рух диҳад, ба шумо занг занам. Бале, чӣ шуд? Ҷаноб, нафаре бо номи комиссар Мурод дар бораи Зуҳро Шанлӣ баъзе саволҳо пурсид. Чӣ пурсид? Ҷаноб, ба фикрам ин полис медонад, ки Зуҳро Шанлӣ намурдааст. Чун хост, ки бо аввалин духтуре, ки ӯро ҷарроҳӣ карда буд, суҳбат кунад. Инро чӣ хел фаҳмида бошад? Намедонам, ҷаноб, вале ман гуфтам, ки ҳуҷҷатҳо тоза карда шудаанд ва духтур мурдааст. Шуд, хуб кардӣ. Ягон гапи дигаре шавад, маро хабардор кун. Фаҳмидам, ҷаноб. Чаро маро ба ин ҷо даъват кардед? Ягон чизе шудааст? Пеш аз хориҷа рафтанам хостам, ки туро бубинам. Барои ҳамин даъват кардам. Дигар бар намегардед? Ба фикрам, ту ҳам бояд бо ман равӣ, духтарам. Чаро? Чизе ҳаст, ки ман намедонам. Комиссар Мурод зинда буданатро медонад. Чӣ? Чӣ хел инро фаҳмидааст охир? Намедонам. Духтуре, ки ҷарроҳӣ карда буд, мурдааст. Ҳуҷҷатҳо ҳам нест карда шудаанд. Яъне чеҳраи наватро фаҳмиданаш ғайриимкон аст. Вале ту би ин ҳам бо диққат бош. Ба ҳеҷ кас нагӯй, ки Зуҳро Шанлӣ ҳастӣ. Комиссар Мурод шояд аз паси духтари ниқобдор шубҳа карда бошад, ки ту зинда ҳастӣ. Не, ман инҷо бо хонавода, бо оилаам зиндагӣ кардан мехоҳам. Охир хаста шудам. Хуб, майлаш, худат медонӣ, аммо дониста бош, шахсиятатро ба ҳеҷ кас ошкор накун. Комиссар Мурод аз пасат аст. Аз вай одам дур бош. Акай канон, ман рафта омодагӣ бинам. Майлаш. Биёен, духтаро, мо ҳам гузарем. Ман шита тафтиш кардам, тора дошта бошем, будроем. Парво накунед, бе ин ҳам он қишлоқӣ бо мо коре намекунад. Сайрами девона ҳам нест, дидам. Хайр, биёед, модарҷон, гузаред. Рафтем, рафтем, рафтем. Ҳама ҷо ором, ҳама ҷо тинч. Маро гӯш кунед. Шумо инҷо истода атрофро назорат кунед, фаҳмидед? Ҳова. Акай канон, мо магар амри маъруфро гӯш намекунем? Не, не, имрӯз гӯш намекунед. Сайрами девона ҳар лаҳза метавонад ояд. Ӯро ба масҷид наздик шудан нагузоред. Тамом, ака, мо дар ҳамин ҷоем. Бепарво бош, ҳамин хел нест, ҳамин? Вайроншавии ҳозима, зардаҷӯш, боднокии рӯдаҳо, харобгардии фаъолияти меъдаю рӯда, туршии аз меъёр зиёд, ин ҳама метавонад боиси афсурдаҳолии шумо гардад. Оксасид илоҷи дурусти рафъи ин аломатҳост. Роҳат гузаштани ҳар лаҳзаи ҳаёт аз интихоби оқилонаи мост. Оксасид интихоби дуруст барои рафъи ноҷӯриҳои меъдаву рӯда. Барои ман Камоли Сиёҳро биёре. Лозим шавад маҳалларо такуру кунед. Камоли Сиёҳро ёфта биёре. Ин чӣ гап аст инҷо? Магар ин дар хаёл аст ё ки фишорам паст шудааст? Тавба кардам, астағфируллоҳ. Боз ин аз чи аст? Сиёҳпӯшо аз ман чӣ мехоҳад? Камоли Сиёҳ дар куҷо аст? Камоли Сиёҳ? Сиёҳпӯшҳо Камоли Сиёҳро чӣ гап аст инҷо? Наҷот диҳед, зинда омаданд. Ёрӣ диҳед, кӯмак. Касе ҳаст? Камоли Сиёҳ дар куҷо аст? Эва, нинза! Нинза? Камоли Сиёҳ дар куҷост? Ниҳоят Ҳиҷрро хонадор мекунем. Мурод ва Зайнабро агар хонадор кунам, дигар аз ман дида хушбахттар одам нест. О, айб аст охир, ҷаноби Азмӣ. Магар маро бо Сайрам хонадор намекунед? Охир, ҷаноби калон, девона ҳам бошем, он қадар девона нашудем, ки туро бо Сайрам хонадор кунем. Баъдан ӯ омода маро ҳам туро ҳам тақ-тақ бипаронад. Ин кор намешавад. Ҳеҷ гап намешавад. Чӣ гап аст онҷо? Дидам дар кор. Инҳо ки ҳастанд боз, а? Нинзаҳо, бешарафҳо. Э бача, ҳамин корои худ кам буд, ки бо мо Санам муҳофизат мекунем. Бобои Қодирӣ чӣ кор мекунад? Силоҳ надорад, пури муҳофиз дорад ку. Боҷае, бо диққат бошем, ки боз акай канон моро инҷо набинад, боз нагӯӣ, ки нагуфтӣ. Аз куҷо мебинад, а? Аз ҳаво мебинад, аз спутник мебинад. Безор шудем ҳамин зиндагӣ. Чӣ гапай? Инҳо нинза нестанд магар? Е бача, нинза дар Япония мешуд, дар инҷа чӣ кор мекунад? Шояд аз Хитой омаданд. Медонӣ ё чиянд? Инора бинда маска доранд, ай Хитой гирехтага, ай вирус. Ман ҳам ҳаминро гуфта истодаам. Моли хитоӣ чӣ хеле ки хоҳад мешавад. Ку бинем? Ин коронавирусҳо чӣ мехоста бошанд? Саозмеу куҷо? Инҷа ба чӣ гум кардитон? Дар территорияи мо чӣ мекӯӣ? Шавкат шуд савол пурсид. Кани ҷавоб биде, яҳу! Камоли сиёҳ дар куҷост? Шумо ким гуфтам? Ошно ин пурсид. Даҳонаш баста аст ку, барои ҳамин нашунидӣ. Сами. Бикаш бурук то масъалашонро бинем. Сами, чӣ кор кардӣ? Дошта натавонистам. Ин стили панда истодам ку? Сами, ҳуй хӯрдем, гурехтем. Зудтар бош, ҳуй хӯрдем. Якум, якум. Сиёҳпӯшон, сиёҳпӯшон, мо ин маҳалро ба шумо намедиҳем. Бизанед онҳоро, намезанед. Инҷо. Нинзаи ҳақиқӣ ман ҳастам. Нинзаи мо ҳам омад. Нинзаи ҳақиқӣ манам. Наздик шавед, наздикет. Ана ҷанговар ҳам омад, ҷазои ҳаматонро медиҳад. Ҳозир ба ҳамаатон нишон медиҳам. Ҷанговар наҷотдиҳандаи мо пайдо шуд. Сахт бигирез ки вирус хапок мемирӣ. Охир мо чӣ гуноҳ карда бошем, а? Шавкат, инҷо чӣ Комиссар гап? Мурод ёрдам мо ки мекушам. Дар маҳалла мо нинза пайдо шуда. Шумо кӣ ҳастед, ҳа? Домло, ба домлоҳо эҳтироми зиёд дорем, вале ин ду аблаҳро ба мо диҳед. Э, ҳозир даҳану билита мешиканам, маймун. Агар тавонед, омода гиред. Мехӯрумтон. Базай! Херман, оромам. Шумо бо ин нинзаҳо чӣ кор доред? Мо ягон гуноҳ накардем. Худшонро нинза кардан, Камоли сиёра кофтистам. Оҳ, Камол, як бор саратро дар бало гирифтор накунӣ намешавад. Инаш аз онаш бадтар аст. Хайр, бачаҳо, бо диққат бошед. Майлаш, комиссар. Келаси бадру хушрӯ шида. Устод, нинзаҳо маҳалларо иҳота карданд. Тура кофтесам. Чӣ хел нинза охир? Ана омада. Камоли сиёҳ, акнун кори ту тамом шуд. Зинда намехоҳам. Корашро тамом кунед. Дар сараш зан то ки нахезад. Бизан, Камол, бизан. Дар сараш бизан то ки нахезад. Бизан, Камол. Охирон муштро ман мезанам. Ози кирай? Чӣ гап шуд? И апай девона монай ку. Ман боз бармегардам. Мунтазир шав. Гурехтанд, гурехтанд. Ҷамъ кунед ҳамаша, бардориншон. Хуб ҳастӣ, Камол? Хуб ҳастам. Мо полисо барои чием? Мебарем нолда занг бизанем. Комиссар Зубайд, охир комиссар Мурод бо мо ҳаст ку? Ҳазрат, барои чӣ дар кӯчаҳо ба либосҳои домулогӣ мегардӣ? Бародар, ай пушти ин вирусҳо шуда пурсида натонистам. Зуҳроро ёфтӣ баъд? Не, ба маконе ки Зуҳро ҷарроҳӣ шуда буд рафтам. Духтуре ки ӯро ҷарроҳӣ кардааст мурдааст. Ҳуҷҷатҳо ҳам нест карда шудаанд. Оҳо, не, ба чӣ кор мекунем? Намедонам бародарам, нақшаат ба кор наомад. Нақшаи ман 100% вайронш накун. Ҳозир просто ба Зуҳро рӯбарӯ нашудем. Кане мебинем, чӣ кор мекунӣ, комиссар Мурод. Зайнаб, ту инҷо чӣ кор мекунӣ? Ӯ Мурод нест? Бародар, Зуҳроя ёфтем ку? Ин чӣ алоқа дорад, Шавкат? И бача, агар Зуҳро духтари ниқобдор боша, бояд хушрӯ биҷанга. Аниқ ҳамин духтари ниқобдора. Агар духтари ниқобдор боша, аниқ ҳамин Зуҳроа. Дидӣ, салаю ҷелаки туро чӣ хел бисёр нигоҳ кард. Аниқ ҳамин Зуҳроа. Ҷура рафтем, пеш бидро. Зуҳроа ҳамон аст. Гапакам ку, пеш бидро. О Муроди лаим, боз чӣ ҳила дорӣ ту? Бо ҷелаку салаи домулогӣ мегардӣ, боз ҳамроҳ рафиқи карта келас мегардӣ. Аниқ чӣ ҳилае дорӣ ту, бадбахт? Мурод чаро он духтарро таъқиб мекунад? Зайнаб ва Олам чаро аз паси онҳо таъқиб мекунанд? Ё Худоё! Яъне Зуҳро дар ҳамин ҷо зиндагӣ мекардааст? Салом алейкум. Хуб ҳастед? Хубам, ҳамааш хуб аст, азиз. Ин кӣ боша? Хубам, ту чӣ хеле? Намедонам. Бачаҷон омада. Бачаҷони ман, туро бисёр ёд кардам, Зокирҷон. Э бача, ин Зуҳро шӯ карда, бо гудакдор шуда буда ку? Зуҳро, инро чӣ хел ба ман раво дидӣ? Бародар, ин духтар чӣ кор кунад? Чӣ кор кунад? Зинда будани туро намедонад. Агар донад ҳам рӯи туро намешиносад. Ба фикри ман Зуҳроро фаромӯш кун. Сафсата нагӯ. Ман ин хел нофаҳмида гуфтам охир. Аз куҷо медонӣ ки Зуҳро аст? Бин ҳам ту маро ба инҷо беҳуда овардӣ. Майлаш бародар, гапи ту. Ба фикри ман Зайнабай олама ягон шабеги зиндагита бурдан гир. Зуҳро дига нест. Майла, ин духтарам Зуҳро набуд. Мумкин шу кард бурданаш мурғоб, дига намебиниш. Беҳудагӯӣ накун. Зуҳроям ба ман ҳаргиз хиёнат намекунад. Ту хиёнат кардӣ ку? Накардам, кай кардам? Калтакел аст, гӯё Зайнаб ошиқ нестӣ? Не, нестам. Ошиқӣ? Не, нестам. Ошиқӣ гуфтам. Ошиқӣ гуфтам. Не, нестам. Э, хай нестӣ, ошиқшон шав охи. Чӣ дига мефорад? Як Зайнабай оламай. Як шабиги бигард охи. Е 100 доно бошӣ, а як нодон бупурс. Зайнабу олами бечораро ба умед карди, адуму давида гаштанд. Онҳо аз паси ман нестанд. Ай пас, ба худо, ай пасат гаштестам. Ҳеҷ кас аз паси ман нест, Шавкат. Хаб ку? Шумо аз паси ман мегардед, ҳа? Ту бо ин либоси домулогӣ аз паси духтарҳо рафта шарм намедорӣ, ҳа? Ҳайф бар ту, аблаҳ! Магар ту ба ин либоси домулогӣ эҳтиром надорӣ, бетарбия? Як лаҳза, хонум Зайнаб, ман Муродро гӯш кардан мехоҳам. Шояд ҷаноби Мурод ягон ҷавоби хубе медиҳад. Ман ҷавоб метиҳам. Иҷа як нофаҳмии хурдакак шидагия ҳаллаш мекунем, янгаҷонам. Янгаҷон? Боз чӣ хел янга, ҳа? Ман янга гуфтам. Вай, ин хел гуфтаи марда ки ами меган ку хеле гап дар сари чӣ мерава? Озем пад вирус омадага, коронавирус. Ман Мурода гуфтам ки хона вирус надошта боша, як дезинфексияш кун. Ҳозир ҳаминҷа як духтар гуфтаистем ки бирава хонаи мера тоза куна, барои вирус нагзараша. Ҳа, бале. Кори хона? Биран қолиноша бишӯянд, пардоша шӯянд, утӣ кунанд. Ҷаноби Мурод, як чиз бигӯям. Чаро ба ман нагуфтед? Ман хӯрок мепухтам, либоси шуморо дарзмол мекардам. Бахшишу, ту аз куҷо метавонӣ хӯрокпазӣ, дарзмол кардан ва либосшӯиро, ҳа? Ту рав маникюр кун, педикюр кун. Шаб мекунӣ, а? Туро ҳам мебинем. Ку бинем кадоми зуре? Мекунам. Пас корҳои хонаи ҷаноби Муродро ҳар дуямон тақсим мекунем. Мешавад. Хуб. Як дақиқа, як дақиқа. Дар хонаи ман чӣ кор мекунед, а? Ба ту чӣ шуд? Чаро байни мо медароӣ, ҳа? Хонаатро намехӯрем, парво накун. Ман мехоҳам ба ин хонум каме корҳои хонаро нишон диҳам. Охир ӯ ҳам зан аст, бояд тавонад. Вале ба як довар эҳтиёҷ дорем. Шумо? Ман доварӣ наметавонам, раҳмати калом. Ин хел бошад, ҷаноби Мурод. Чӣ? Довар? Вале ман асло қабул намекунам ки ту доварӣ кунӣ. Ин чӣ қадар духтари якрав аст. Бародар, худо наҷот дод, вирусҳо қапидануд. Бале, аз пушти ту шуд, Шавкат. Маро ба ин ҷо овардӣ, мебинӣ чӣ шуда? Қисматат. Кош ки ман хона медоштам, мерафте тозааш мекардем. Аҷабо, дар ин ҷо чӣ гап бошад? Бачаҳо, ин сайрам пеш аз номзадӣ ягон номаъқулӣ накунад. Мо каме роҳат шавем. Аҳа, ду қурбоқаи лолагӣ ба ҳам рӯбарӯ шуданд. Ан акнун батл сар мешавад. Иншоалло ки ӯ пеш аз номзадӣ ба санам ягон зарар намерасонад. Акай канон, пеш аз оне ки онҳо ба ҳамдигар начаспанд, мо мегӯям шояд як ёрии таъҷилиро занг занем, омодагиамонро бинем. Ту чиҳо мегӯӣ, абла? Мо инҷо беҳуда нишастаем магар? Не, охир яке аз инҳо сайрами девона, дигараш санами ба ҷаҳл омада. Мо хубтараш як ёрии таъҷилиро занг занем, барои хубии кор омодагӣ бинем. Ман боварӣ дорам ки дар ин гулбанд санам ғолиб мешавад. Ман мегӯям аниқ сайрами девона ғолиб мешавад. Санам. Албатта ки сайраме, сафсата нагӯед. Аммо албатта ки мо зидди шиддат ҳастем, махсусан нисбати зӯроварӣ ба занҳо. Тӯй наздик шуда истодааст, рӯят субсурх шудааст. Мисле ки сӯхта истодаӣ, ба хайр аст? Дар охири ин кор ки ғолиб мешавад, ту мунтазир бош, маймун. Кани хезед. Сар кардем. Бале, духтаро. Кадомид ореоло мегирад, кадомид решкара? Решка. Ореол. Решка. Решка. Кани бинем чӣ аст дар тақдират. Як даст садо надорад, ду даст садо дорад. Бисёр дағдаға накун, духтари берӯзӣ. Байни ману ҳиҷрӣ надаро, ки аниқ месӯзӣ. Ин маймун санам маро механдонад. Мисли уштурум бисёр воҳима карда нагард. Сайрами девона ҳавоятро кам мекунад. Санам шавад мунтазир, мисли ту нест бетақдир. Номзадиаш сар шавад, душманонаш кӯру кар шавад. Дар чаманзор мисли гурбаи сиёҳӣ, дар замин мисли кокутӣ. Маро сайрами девона мегӯянд. Ман ҳамаро месӯзонам. Тӯи санам сар шавад, сайрам бошад хар шавад. Ба мо зарар расонад, аниқ дар бадар шавад. Қаҳваҳоро мечинанд, донаашро майда мекунанд. Дар макони мо як одат аст, дӯст нодошта ҷудо мешаванд. Хонумон ва ҷанобон, ҳисоби бозӣ? Э, ту ғолиб шавӣ нашавӣ, дилам бо ту аст, Сайрам. Акай Канон, мегӯям ҳамин сайрами девонаро асабӣ накунем намешавад. Акай Канон, ҳамин шеърҳои сайрам ягон маънии қофия надорад. Худатро нагир, маълима, ҳиҷрӣ ҳаст дар дили ман. Дар дили вай ман ҳастам, ту бисёр макун воҳима. Раҳмати калон, акаҳо саломат бошед. Кани бишин, маймун санами дарун холӣ. Ман шудам паҳлавон, ту бошӣ дар ин ҷо мон. Чӣ шуд? Тарсидӣ ки хестӣ? Обрӯят рех, духтари беҳаё. Аз ин маҳалла дафт шав, дигар наё. А кани биё, қувват дорӣ? Диққат. Ин бор аниқ сайрами девона мебарад. Чӣ хел мебарад? Дар ҳамон вақт ҳам ҳамин гапа гуфта будӣ. Неки санам ғолиб омад. Бинго! Чӣ хел сайрам бой медодааст? Хомӯш шав, ҳайвон! Кори ин духтарҳоро бубинед, а? Дасти ман ба қувват аст, вале ман илова мекунам. Аниқ шарманда мешавӣ ту, ҳастӣ духтари беобрӯ. Ба хубӣ гум шав аз ин ҷо. Дарунам пур аз ғам аст. Ҳар касе маро ҷудо кунад, ҳар ду чашмонаш кур шавад. Рӯзсиёбои шеърам қофия надошт. Майда майда дар пеши поям меафтӣ. Э, қуш, ман агар ҳиҷриямро ба даст наорам, худро дор мекашам. Фаҳмидӣ? Ғолиб шудам, э? Ташаккури зиёд. Гулро дар об тар кардем, тӯи санаму ҳиҷриро сар кардем. Баъди тӯямон бошад, сари сайрамро кал кардем, а? Охир ин маймун санам чӣ хел маро мағлуб мекунад? Ӯ ҷоду кардааст. Ҷустуҷӯ кунед, аз бараш тумор мебарояд. Ту чемпиони дили ман ҳастӣ, Сайрам. Чӣ? Чӣ хел чемпиони дил, канони девона? Ман мехоҳам, ки ӯро ҷустуҷӯ кунанд. Ин духтар допинг задааст, дигар ягон роҳ надорад. О, аки хича Ҳабиб гирифта, иш хича Конор Макгрегор. Охир духтарҳо, рафта шартатонро дар дигар ҷой бикунед. Ман худам кори зиёд дорам. Равед аз инҷо. Эй, хомӯш шаве. Охир ба кори ту чӣ кор дорам ман? Чӣ кор кардӣ, ҳа? Оҳо, шумо хонаи маро тоза мекунед ё ин ки вайрон мекунед? Ҳеҷ чиз нашудааст. Дарро мекӯбанд, дарро. Оҳиста, оҳиста, хоҳиш мекунам. Э, бача, даравӣ кун. Зубайд? Дар инҷа чӣ гап ай? Чӣ хел чӣ гап аст? Як тарафист? Ё худоё, тавба. Шумо дар инҷо чӣ кор карда истодед? Намебинӣ магар, Зубайд? Тозагӣ карда истодем. Кани инро қап. Ман нафаҳмидам, баъд дигар ҷо наёфтӣ, ки хонаи Мурода тоза мекунӣ, Зайнаб? Инҷоро интихоб кардем, ҷаноби Зубайд. Ҳаминҷаро интихоб кардем? Бале. Зайнаб, чӣ коре кардагитай, ҳа? Ҳеҷ напурс, ҳамкора. Ба сарамон бало харидем. Ҳар дуяшон якҷо шуданд. Ҳар дуяшон якҷо? Ҳа. Ҳайвон, либосҳои домулогиро пӯшидию никоҳ карди, арзиша? Чӣ сафсата мегӯӣ? Чӣ хел никоҳи домулогӣ? Бахшиш, бахшиш, як лаҳза. Як тараф истед, ҷаноби Зубайд. Ту бадбахт, рафиқи хуб нестӣ. Ҳамина медонӣ, ки ҳар вақт аз пушти ман ханҷар мезанӣ, а? Чиҳо мегӯӣ, ҳамкор, а? Ё худоё, ҳар дуи инҳо шарт карданд. Якеаш мегӯяд, ман хонаро хубтар тоза мекунам, дигараш мегӯяд, ман мекунам. Ҳар дуи ин шарт карданд ва хонаро маскани худ карданд. Ман чӣ кор кунам, ҳамкор? Чӣ хел шарт, а? Бале, Зайнабҷон, довари дигарамон ҳам ана омад. Мегӯям, ки мусобиқаро оғоз кунем. Чемпион маълум аст, вале оғоз мекунем. Хуб, ҷонам. Чӣ гапа, маро бифаҳмонед? Ба мусобиқа хуш омадӣ, Зубайдҷон. Мусобиқа оғоз шуд. Нафас кашида наметавонам. Тамом шуд, бас кунед охир. Шуд охир, нафасам гирифт. Охир Мурод, курпот пири чанге, мемри, як бор бушӯшон, тоза шава. Ман аялигира чанги хок дорам, тоқат намекунам. Бале, вақт тамом шуд. Утукотонро як тараф гузоред. Ё худоё, куртаҳоям. Хонум Зайнаб, бисёр хуб утук кардед, муборак шавад. Тамом, сӯзанҳоро як тараф бимонед, вақт ба поён расид. Ко бинем, чӣ хел духтай. Муборак шавад, Зайнаб гарени хушрӯ духтай, табрик мекунем. Гапи шиёқай. Ташаккури зиёд. Бале, яъне ин тугма дар ин костюм 100 сол намеканад. Офарин. Офарин, табрик мекунам. Чӣ хел шудааст, ан кани ман бинам? Дурӯғгӯй. Ай, тугмаи духтагиамро канд охир. Бахилак. Ҳамкор, ба худо дар ҳамин ҷам тағагӣ мекунӣ. Таға девона шай. Ба худо гап надорам. Офарин. Як дақиқа. Дар асл шумо ҳила мекунед, ҷаноби Зубайд. Хонум Зайнаб, дар ин давр ғолиб омадед. Ба даври дигар гузаштед. Табрик мекунам. Не, хонум Олам ғолиб шуд. Зайнаб ғолиб шуд. Олам ғолиб шуд. Зайнаб ғолиб шуд. Олам ғолиб шуд. Зайнаб ғолиб шуд. Олам ғолиб шуд. Зайнаб. Олам ғолиб шуд. Марҳамат. Марҳамат. Торти зур. Ё худоё, чӣ қадар торти бо лаззат будааст. Табрик мекунам, хонум Олам, дастатон дардро набинад. Олам бабӣ, бовар кун, торти пухтагит ягон майда маза надора. Бовар кун, нуни қоқай торти туда ба маза, Олам бабӣ. Бемазай. Магар ҳаминам торт аст? Чӣ қадар бемазза. Ту маззаи тортро чӣ медонӣ охира? Охир Мурод маззаи торта як ҷо медонад. Торт хӯрда бошӣ ки маззаи торта бидонӣ. Хайр, ғолибро эълон мекунам, рафиқон. Дар мусобиқа ғолиб Олам шуд. Хонум Зайнаб. Ман ғолиб шудам, ҷаноби Зубайд. Ман ғолиб шудам. Ташаккур, марҳамат гузаред. Ҳама омаданд. Меҳмон бисёр омад. Кани ис бинам? Санам, ин либосҳо ба ту бисёр мезебад. Ба фикрам модарам хуб кардааст, ки гуфтааст инҳоро бипӯш. Ташаккури зиёд, Бунафшаҷон, вале модарам маро бо ин бинад бисёр асабӣ мешавад. Санам, ман рӯи туро бинаму наврӯз кунам, шабро ба раҳи омаданат рӯз кунам, рӯз. Бисёр зебо шудаӣ. Ҳиҷриро ба дасти онҳо надода бояд зудтар Зуҳроро ёбам. Ё Худоё, ба ман ёрӣ кун. Ду соати дигар монд, Келас. Ба назди мо ҷанговарро биёр. Суроғаро медонӣ. Барои пайдо кардани Зуҳро ин охирин фурсат аст. Хуш омадед. Салом алейкум. Салом. Хуш омадед. Ташаккур. Хуб ҳастед, хонум? Гӯш кунед маро. Имшаб он духтарро надуздида ба хонаҳоятон барнамегардед, вагарна ҳамаатонро мепаронам. Чӣ кор кунем, Сайрами девона? Ҳа, ҳозир он маймун Санамро аз дарун бароварда ба маконе ки мегӯям мебаред. Фаҳмидем, Сайрами девона. Ҳа, равед аз паси коратон. Ӯро ногирифта наоед. Майлаш. Ана акнун масхараро мебинӣ, маймун Санам. Е бача, барои чӣ ҷелак салата кашид? Девона шуда? Зӯрои хе намешиносата? Е бача, чӣ мара хе нигоҳ дорӣ? Биё бурем дар поёни як хонаи холӣ аста. Ҷелаку салата пӯш, илтимос. Шавкат, рав аз ин ҷо. Бе ин ҳам аз пушти ту шарманда шудам. Бе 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 бе. Беақли одама бин. Рост гуфтанд, ки дар ин замона хубӣ кунӣ, зарарот мебиёрад. Шавкат, зуд бирав. Рав, бародарам, зуд бош. Ту ба ин беақли Зуҳроро ҳеҷ вақт намеёбӣ, бародарам. Ҷелаку саларо мебарам, дар масҷид мемонам. Ман аз бозӣ биромадам. Ана Михел, Камоли Сиё, зебо Санаме ба ту гуфта будам, яъне Мелис, ақли туро тамоман рабуда буд. Уф, боз бисёртар ӯро дидан мехоҳам. Дар куҷо аст ва дар куҷо мебинам ӯро? Бародар, чӣ хел ба хотир намеорӣ? Чанд бор ба ту нишон диҳам? Аҳ, лаънатӣ, ҳамаш аз пушти он духтари лаънатӣ шуд. Аз лаҳзае ки ба сарам зад, духтари дӯстдоштаамро ба ёд намеорам. Э, моне. Хеле мезебид аст. Ташаккур, ба ман ҳама чиз мезебад. Ҷаноби Мурод, агар махфӣ набошад, аз шумо як савол мепурсам. Албатта, марҳамат пурсед, хонум. Вай, чӣ хел пурсам намедонам. Шумо аз хонум Зайнаб хушатон меояд? Зайнаб? Не, албатта ки хушам намеояд. Инро аз куҷо баровардед? Хуб, тамом. Ман бе ин ҳам ҳамин хел фикр мекардам. Ман ҷавобамро гирифтам. Ташаккури зиёд. Хонум Зайнаб, аз шумо як саволи шахсӣ пурсам? Аҳ, албатта. Мурод туда маъқулай? Мурод? Инро аз куҷо баровардӣ боз? Яъне дар байни шумо ин қадар корҳо гузашт, худат медонӣ. Магар ман дар ин хел вазъият набуда истодам, Зубайд? Астағфирулло, ҷонам. Не, аз Мурод хушам намеояд. Хастак мезанем, Ҳиҷрӣ ва Санам меоянд. Ҳиҷрӣ ва Санам меояд. Муборак шавад, муборак шавад. Муборак шавад. Муборак шавад. Муборак шавад. Бисёр ҷуфти зебанда. Муборак шавад, бача. Муборак шавад. Муборак шавад. Офарин. Муборак шавад. Муборак шавад. Бисёр ҷуфти зебо. Муборак шавад. Чама дидӣ чӣ хел хушрӯ шидад, чӣ хел зебидасту шаҳид. Шумо ҳам ба муроду мақсад барасед, ба ҳамин рӯзо бирасонад шуморо. Ташаккур, хонум. Муборак шавад. Хушбахт бошед. Бисёр зебо, бисёр зебо. Ай Қодир, ин Осия духтарамро чӣ кор кардааст? Духтари зебоамро деҳотӣ кардааст. Вале бисёр зебидааст, ҷонам. Э, бас кун аз барои Худо, Қодир. Чӣ хел зебо. Худо хушбахт кунад. Омин. Омин. Тане дасти падарадро босад. Муборак шавад. Хушбахт шавӣ, бача. Муборак шавад. Муборак шавад. Муборак шавад. Хушбахт шавӣ, бачаҷон. Хушбахт шавӣ. Чаман, ба ин тараф биё. Ин тараф бусад. Мекунем, мерақсем. Рафтем аз инҷо, Қодир. Рафтем. Ҳиҷрӣ. Суҳбат кардам. Ана ҳамин хел. Офарин, оғои Саъдӣ. Лабай Мурод, туро гӯш мекунам. Инро аз ту чӣ хел пурсам намедонам, вале аз ман чӣ мехоҳӣ ки, Мурод? Ҳиҷрӣ, онҳо мехоҳанд ки туро ба наздашон бубарам. Нафаҳмидам. Онҳо кӣ ҳастанд, Мурод? ҳамашро ҳал мекунам. Хомӯш кард. Ин чӣ гап аст? Нафаҳмидам. Ин мардум куҷо шуданд? Раққосҳо куҷо шуданд? Санам. Ай Қодир, Санам дар куҷост? Ай Қодир, ба Худо духтарамро дуздиданд. Оҳ, Худоё. Чӣ гап шуд? Санам дар куҷо аст? Нест. Ай, ба Худо духтарамро дуздиданд. Зуд ҷустуҷӯ кунед. Санам. Санамро пайдо мекунем. Санамҷон ба боло нарафта бошад? Намедонам. Куҷо шуда бошад? Санам. Сами, Санам куҷо ғайб зад? Сар диҳед маро, чӣ кор Бисёр мекунед гап шумо? назан, ба мошин савор шав, зудтар бош. Як Зуд бош, зуд тарафи бошед, сар бачаҳо. деҳ. Зайнаб, Санам куҷо шуда бошад? Лаънатиҳо, ман ба шумо нагуфта будам ки чашмонатонро калон кушоед, ҳа? Тайлоқҳо! Ҳайвонҳо! Сайрам боз кори кардагиашро кард ку, Худо лаънат кунад шуморо. Барои туи ё ман мебели Султон мебелхарид рафтам. Сами, ту куҷоро нигоҳ кардӣ? Ҳиҷрӣ, бачам куҷо шид? Бачам нест. Ҳиҷрӣ, ҳиҷриро дуздидан. Худо, о, Ҳиҷрӣ ҳамин ҷо буд ку? Ай, бачам дуздидан. Ох, бачам дар куҷо ҳай? Эй худои, бача О, чаро шумо инҷо истодаед? Зуд рафта ӯро пайдо кунед, зуд бошед. Зудтар. Дуздида бошад. Онҳоро пайдо кунед. Духтарро раҳо кунед. Боз ту кӣ ҳастӣ? Инро фаҳмида наметавонед. Иш ҷанговар, ту маро раҳо накун. Ту бирав, ҳиҷрӣ ояду ӯ маро наҷот диҳад. Ту бирав. Кани ин масхарабозро бизанед. Э сарди, э сарди. Кани инҷо биё. Рав аз инҷо, сарди. Э сарди маро. Ано. Сарде мегӯям, сарде. Гир дастатро. Э чӣ кор мекунӣ, сарде? Ба куҷо мебарӣ маро? Ман ба ту чанд бор гӯям охир? Ман ба ту гуфтам маро наҷот наде охир. Чаро ту гапро намефаҳмӣ, а? Ғайр аз ин ман номзади ҳиҷрӣ ҳастам, фаромӯш накун. Ба ҷои оне ки маро ҳиҷрӣ наҷот диҳад, ту наҷот медиҳӣ. Ин чӣ кор аст? Ист, ҳозир ман ба ту нишон медиҳам. Куҷо мегурезӣ ту? Инҷо биё. Санамиз, Санамиз, чӣ кор мекунӣ? Раҳо кун, комиссар Мурод, ман ҷанговарро мепаронам. Ист, ту ором шав, аз инҷо нарав, ман рафта ҳал мекунам. Шуд, дастгир кун ӯро, баъд биё, комиссар Мурод, дастгир кун. Оҳ, духтари девона қариб маро мекушт. Ҷанговар ист! Ҷанговар! Ҷанговар ист! Ист, ҷанговар! Ҷанговар ист! Ҳиҷрӣ! Медонам ки ту ҳиҷрӣ ҳастӣ, ҷанговар. Чеҳраатро аз ман пинҳон накун, лозим нест. Чӣ қадар шуд ки медонӣ? Муҳим нест ин. Ту кӣ ҳастӣ, Мурод? Ман устоди ту Зиё ҳастам, ҳиҷрӣ. Ба ман бояд ёрӣ кунӣ, ҳиҷрӣ. Барои пайдо кардани Зуҳро ба ёрии ту эҳтиёҷ дорам. Маркази омӯзишии Кабир Скул барои хоҳишмандон ҷиҳати омӯзиши забонҳои бонуфузи хориҷӣ аз ҷумла англисӣ, русӣ, хитоӣ, кореоӣ, олмонӣ ва туркиро ба роҳ мондааст. Илова бар ин, дар ин марказ курсҳои омӯзиши барномаҳои компютерӣ ва муҳосибӣ бо барномаи 1С низ таълим дода мешавад. Инчунин ба довталабон курсҳои махсуси тайёрӣ барои аз худ кардани саволномаҳои тестӣ ҷиҳати дохил шудан ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, коллеҷу омӯзишгоҳҳои ҷумҳурӣ ва хориҷӣ хориҷи кишвар фароҳам оварда шудааст. Омӯзиши фанҳои дақиқ аз қабили физика, алгебра, биология ва амсоли ин дар марказ бо ҷалби омӯзгорони ботаҷриба ва дорои тахассуси баланди касбӣ сурат мегирад. Синфхонаҳо бо муосиртарин аёниятҳои таълимӣ муҷаҳҳаз мебошад. Маврид ба таъкид аст, ки дар марказ курсҳои томактабӣ низ пешбинӣ шуда, ба онҳо мураббиёҳои соҳибтахассус тарбия медиҳанд.